ассалому алайкум бардоро, ҳама касо созани хубен. Бардарҷоно, ирӯза видеомон боз дар бораи сайти инвеститсиони LeanMax мерава, ки динамо дар ин сайт тарзи пополниткунӣ ва тарзи регистратсияшон дода будем. Бидурен ёд бигирен тарзи пополниткуниша, тарзи регистратсияша. ҳозир мо рост дари сайтмон медурем ва тарзи виводша шумода нишон метаем бародаро. Барои дари сайт омадан инҷа аввал капчара мегзарем, яъне робот ин ҳатмия ира нагзарид дари сайта омадан наметавонем бародаро. Инҷа мебурам мотоциклист мега мотоцикла интихоб мекунем, дале мекунем. ина бо светофоре мега ина светофорам гирифтем, ина капча птичка гирифт ва даниёмона мезанем. рост дарини аккаунтмо медурем бародаро. ирӯза видеода дар бораи виводкунии сайт ва боз дар бораи пополниткуниш нишонтон метам. ва ина чӣ хеле диден дар баланси ма 255 рубла бародаро. ҳозир тарзи виводша ман шумода нишон метавам. пеш аз вивод кардан бародаро се хатака меҷиқем. инҷа настройки да меҷиқем бародаро. инҷа бояд карта дошта бошем, карта пайр дошта бошем, пайр SPP боша, номерои Россия боша, одамои дар Россия SPP, Юмани ё ягон биткоин, трон ва USDT дошта бошем. ина силкаи USDT сахланӣ мекунем. ман пайр қатъи кор мекунам. ҳозир пайр маҷа сахланӣ мекунам ва ба шумо ҳам тавсия метавонам пайр қайр бидурен кор кунем. силкаи пайра дар закреплёни комментария мемонам. бидурен регистратсия кунем ва программаша скачат кунем. тарзи идентификатсияш дар касе дар кора ман дар навишам ахадам ёдшон метавонам. ин ҳоли ман пайрма сахланӣ мекунам. сохранед и удобная бародаро, а и ягон фоиз бонус намегира и сайт барои виводаш ва ҳам пополниткунишам ягон фоиз намегира. ва вақте ки гирифтен ана ки вивода меҷиқем бародаро. виберете кошло мегира. ина дидем пайри ман сахланидаст. пайр мегирам ва ҳамаи сумма мегирам, вивод мекунем бародаро. Выплата успешно произведена по работе баланс кошелька мега. ина мебинем успешно шид. медурем баланси кошелёкмона мебинем ва сумми мо гузашта боша мо мегирем сумма обратно пополнен мекунем дар сайт ва тарзи пополниткунӣ ва депозитои куниша шумода нишон метам бо як бори дига ба пай. ин ҳоли ма дари пайр кошелёкро медуроем бо бародаро проверка мекунем сум гузашта ё не. як бор авнавӣ мекунем ва медуроем мебинем. чӣ хеле дидем 252 рубл 60 копеек мода омад. гузашт 255 рубл буд. 3 рубл комиссия мегирифта ва акнун дарини сайт медуроем. обратно пополнен мекунем сайда. тарзи пополниткунишон метавонам. барои пополнен кардан пополнитам меҷиқем. инҷа план мега плана бигирем. ва якм тарифшида пополнен мекунем. ай 100 рубл сар мешава. ина планоша шумода бародаро нишон метавам. дар 100 рубл агар ай 100 рубл пополнен кунӣ дар муддати 55 соат я 39% зиёд мешава. агар 500 рубл пополнен кунӣ дар муддати 55 соат я 143%, қариб 900 рубл мешава 500 рублтон. ва се меша 150%, 1100 рубл пополнен мекунӣ дар муддати 55 соат. 1100 рубли шумо мешава 1550 рубл мешава. ина дигар тарифош 2500 рубл, 4500 рубл, 10000 рубл, 15000 рубл, 20000 рубл. ҳама тариф камаш 30000 рубл 600% дар 20 соат. дар як рӯза 20 соата 600% зиёд мешава ва 100 чанд ҳазор рубл мешава дар муддати як рӯз. шумо қасу метавонед кор кунед бародаро. ҳозир плана интихоб мекунем. якм план ҳама чиз зуратиш кор мекунад бародарҷоно. ирӯз мо аз 300 рубл сар мекунем бародаро кора ва далси то 10000 рубла мерем. 325 рубл ма пополнен мекунем бародаро. ина пайра мегирем, далера мегирем 325 рубл. ина неми даниёи пайшона додан. ина копировать мекунем бародаро. худам да меҷиқем худаш копировать мешава ва дари пай кошелёкмон медуроем.
ва ҳамаша хуш рӯ карда шумода мефаҳмонам. хуш рӯ карда бибинед, тамошо кунед, ягон ҷошта хато накунед ки агар як капекам хато карда гузаронед, бода сумтон намегзарад дар баланстон. як дақиқа бародаро, ман суми дар тронам будагимам, вале абрана дар рублам мегзаронам ва дарши ишонтон метавам. Оменят аменшия трон набоша мега бародаро, абрана мерем. суми 325 рубла 320 рубл мекунам бародаро. ма шумода поишон метавам тарзи пополнить куниша 320 рубл мегирем. ма балансам нарасид камтарак бахшиш бародаро. як бор дигар нишонтон метавам. 320 рубл мегирем бародаро. 320 рубл далера мегирем ва номраи дудагишон або як бор дигар копиравад мекунем. мием дарани пайркашилогмон 320 рубл бародаро мегирем, дар балансшон мегзаронем. камтарак ждат кунем. рубла интихоб мекунем. перевести пайра интихоб мекунем бародаро. инҷа да аму пайри копировать кардагимона ставид мекунем. айҷа 320 рубли туғри мезанем, ба комиссия чанд қешава 321 рубл мешида бародаро, мегзаронем. перевести чихе диден сум гузашт, закрит мекунем бародаро. история медорем. ҳаму ID ҳамира копировать мекунем. ина операция ID операцияша ина копировать кардем. рост дарини хромон медорем. ина имҷада ҳаму ID ра мемонем. стави пополнить таваҷҷухем. платеж успешно принят шид. дидем бародаро, депозити мо худ шид. ҳоли дарем ина депозита интихоб мекунем, мебинем ина 320 рубл актив шид. то санаи ҳафтума соати 2:20 ба вақти расият то 4 хумона кор мекунам депозити ма. ина ин ба тарзи пополнит куниш бародаро. ина хе пополнит мекунем. сумотона дар муддати 2 рӯз 3 рӯз зиёд мекунем. дар муддати 1 рӯз ҳам метавонед зиёд кунед. агар суми калон дошта бошед хоб кунед. беҳтарин сайт бародаро. бидурен ҳама каса кор кунед. инҷа бо бонус дора бародаро. ина бонус да нигоҳ кунед. мега шумо видео кунед дар инстаграм, ютуб, телеграм, ватсап, вайбер, вконтакт, твиттер ё фейсбук партоен ва мо шумода ай 10 рубл то 15000 рубла вобаста ба сайтон чанд подписчикот зиёд боша ва просмотрҳои хуб бигира видеотон ҳам қасдиё шумода 10 баробар сум метавон бародаро. ина инҷа да вақте видеоро кардем публикация кардем мегирен силкаи видеоро дар инҷа мемонед, отправить мекунед. дар муддати 1 рӯз месанҷанд ва шумода сумтона метавон бародаро. ин ба тарзи пополнит кунӣ ва тарзи вивед кунӣ ай сайт бародаро. чихеле диден ина баланси ма уже кор кесай 320 рубл депозити ма ва шумо ҳам бидурен ҳозир сайт нав дуюм рӯзи коришай бидурен кор кардан мегирем бародаро. беҳтарин сайта бо ҳар рӯз ма видео мекунем. сайта мепартон то қилб шидани сайта бародарҷоно. як депозит кунед, дигар депозит не депозит каден 320 рубл каден дигар беғарзи депозит накунед то и қилб шидана. и қилб шид ина депозитон вақте ки санаш буд чи инҷа закрит медонад. закрит шид бо дуюм бо як депозити дигар кунед ба суми калон кунед. не фақат як депозит кунед, 2-3 депозит рӯй ҳам накунед ки блоктон мекунад ва ҳамаи суматон мемонед. и як совети беҳтарин барои шумо буд. бидурен ҳама каса бародарҷоно кор кунед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед.